салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Душанбе Сити. Хело буд ки навори нав набуд дӯстон. Иншолло ки наворура бисёр мекунем. Хонаи фурӯшира мунтазир бошед. Ҳар рӯз иншолло ки навор мебурояд. Хоб, ранги ҳар вақта лайк мемонем дӯстон, комментария менависем. Нашод реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем. Барои фурӯхтан реклама мақсад кӯмак мерасонем дӯстон. нафароне ки обуна нашуданд ҳатман обуна шавем дӯстон. хоб, меравем дӯстон. хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон. роҳе ки мебинем дӯстон, пост аст, поёнтар дарвоза, роҳи тарафи дасти чап Душанбе мешавад, тарафи дасти рост роҳи мошинбозор, тарафи Қурған. Пост кадоме медонад, дарвоза боло пост аст. ана магазино, ана ҳамин хона духонагаи фурӯшӣ аз дӯстон ози ба навор мегирем. то охири видеоро тамошо кунем. фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависем дӯстон. хоб, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон, ҷамоати Чимтепа, дом 5 ошиёна дӯстон. хона дар дуюм ошиёна қарор дорад. ду дар хона 50 квадрат. якум ошиёна дӯстон, боло мебароем дуюм ошиёна. як падеза 4 дар хона мешавад дӯстон. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин хона аст. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ба дарони хона медроем. хона дӯстон ремонташ нав кардагиам, асад зиндагӣ кардагӣ нест ҳеҷ кас. хоб, 50 квадрат, ду дар хона гуфтем. техпаспорт, ҳама чизи чораш, мақсад камбудӣ надорад. техпаспорт ҳамаш кардагӣ. хоб, нигоҳ кунед дӯстон, аз ин ҷо ҳоҷатхона мешавад. ин ҷо ванна ва кухни, хона ва хона. ҳоҷа як сараш сар мекунем дӯстон. аз калидор даромадем. ростак як хона мешавад. як люстра, натяжной потолок, обой, розеткаи телевизор, розетка кондиционер, як тризаҳояш тарафи қафо нигоҳ мекунам дӯстон. ана ламинат задаги полаш. хоб, якум хонаро дидем. тарафи дасти рост як ҳоҷатхона, поёни кафел. дуюмаш ҷои душевой, термикс, ванна, кафел. ростаки дӯстон ҷои кухни мешавад. кафел задагӣ, марҳамат, об. мотори обшам хуб аст. об, свет доимӣ. полаш кафел. чиста компактни хона аст дӯстон. ана аз тарафи дасти чап як хонаша дидем. як хона дигаш, дигари хонаш инамин дӯстон. розетка барои телевизор, люстра, натяжной потолок. ваш ламинат. хоб, аз ин ҷурам ҳамон манзарае ки дидем дӯстон, аз ин тараф ҳам ҳамон аст.
хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, ҷамоати Чимтепа. Аз тарафи душанбе пост дарвоза мешавад дӯстон. Дарвозаро мезгарем, поста тарафи дасти рост то мехаем дӯстон. Бари ҳамун магазинҳо аз дӯстон хона нишон додем аз берун. Доми 50 шона, хона дар дуюм шона гуфтем қарор дорад. Дар хона 50 квадрат, техпаспорт, ҳамаш қоидави, ремонт нав, мақсад зиндагӣ кардагӣ нестанд. Нархи ин хона дӯстон 290 000 сомон бо муомила дорад. Номерои телефон барои тамос 37 08 80 82. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем дӯстон. соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад, боз арзон мешавад дӯстон. хоб нафароне ки гуфтем ки хонаи фурӯшӣ доранд, дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем, ҳатман барои фурӯхтани реклама кӯмак мерасонем. хоб лайк мемонем дӯстон, обуна мешавем дар канал. то дидори навбатӣ.